хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусунзода, дуюм микрорайон, якхонага квартира дар 8-ум мошона қарор дорад. 45 квадрат метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, садик, амонатбонк дар наздикиш аст. нархаш 175,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, 10-ум микрорайон, якхонага квартира дар 4-ум мошона қарор дорад. 27 квадрат метр, ремонти хона замонавӣ, евроремонт, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро фавран бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 177,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, якхонага квартира дар 1-ум мошона қарор дорад. 30 квадрат метр, ремонти хона замонавӣ, евроремонт, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 250,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ, духонага квартира дар 2-ум мошона қарор дорад. 50 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 6 ошонага дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 240,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, сехонага квартира дар 15-ум мошона қарор дорад. 65 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро беҳтарин ремонт кардаган срочно фурӯхта мешавад. нархаш 400,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур, тарафи 9 километр, духонага квартира дар 1-ум мошона қарор дорад. 50 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 8 ошонага, лифт дорад, отопление. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон, садик дар наздикиш аст. нархаш 330,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, военный городок, духонага квартира дар 7-ум мошона қарор дорад. 62 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст.
ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии масҷид, мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 400 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 104 микрорайон. якхонака квартира дар 4 мошона қарор дорад. 38 квадратный метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 4 ошонага. нархаш 246 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. айкуҷо хона ёвем, айкуҷо квартираҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. дар видеои оянда айкуҷое ки шумо гуфтед, мо ҳамунҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед бародаро. хай бародаро, ҳама каса саломат бошед. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктаи мо шумо бошад. хай дӯстон.